ассалому алейкум тамошобинони азиз, умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Субҳ бахайр. ҳозир медонед шарфҳои новинка беҳад бисёр омадагиаст. шарфҳои хушрӯ як набор карда шумода пешниҳод мекунам. Агар дар кор бошад шумо нависед, доставка дорем. Анами намуд шарфҳо ҳамаш новинка, рангошон бинед чӣ қадр бисёранд. интихобш хеле васеъ. ино нархошон чандай донада 80 сомон будай. материалш органзаяй. айсар намеафта, хушрӯам хел меиста. ина калони хушрӯ. инамудо чи? иношам 80 сомони. Виде? Новинко. Инай комбахтиё чи? Инамуд бо комбахтиё буда 110 сомон. Бори нав. Айна қисми боло чандиян? Чанди? 50 сомон. Ино 50 сомони шидай бидед. Ҳамаша арзон шидай. Як набор када будем, фикрм ё 55 буд, ё 60 буд пештарагда. Ҳозир аст продажа. И тиграма? 55 будай. Ана инай дуюм ряд. Вай тигрои дуюм ряд чандай? Вай 90 сомон. Бадана ино ҳастан. Дизайнерские, сангча доран ҳамашон. беҳад материалои хушрӯ, новинка шарфош. Чанди? 160 сомони нархи дона. касе опту мегира бо арзонтарак мешава. Анаи боло вишивка доро бо новинка. И ҳама ами танаш ҳамаш шудая вишивка? Полния ҳама ҷош. Чанди? 90. О, арзон. 90 сомон. Бинед чӣ қадр хушрӯ. хе мебинем мумкин 150 ҳам хеле шарфояна. Бинед 90 сомон будай. Аҷоибот. Инамуда чи? Ина апаҷон, мана ин буташ 160 сомон, мана инош 95 сомон. 160 идута 95 сомони инамудош. Ана инамуд парпарако чи? Ина апаҷон 110 сомон, бор ина ва ино. 110 сомони ана рисунка доро дидед. Парпаракои амхе гилдор. И тараф чи? Аднатони. И тараф ҳамаш 90 сомония? Ина 90 сомоно органзо ҳастай. Ана бад поёна мебинем аднатонниё. Иёям бори навая органзай. Чандай? Румолан ино? 80 сомон. Калона я? Румоли новинка. Анамино ҳамаш румол будай то охира 80 сомони. Фасон ана чи? 50 сомон. Гирбишина? Румолай? Не шарф. Ина намудош боша шарф будай. Гирбишин 50 сомон. Ана тигро чи? 50 сомон. То охира? Ана ино 50 сомони то охира. Раст продажа шидай. Бине? Аҷоибот фасон. Чӣ хеле гуфтум борои нав беҳад бисёра. Хушрӯ. Ано аднатониё чи? Гилдора хеле ях. Она афдаш гилдора. Ҳо вай 75. Вай резинка будай. Ана боло чанд смиян? Чанд? 100 сомон. қисми боло ряди болора бинед ҳамаш раст продажа шида будай 100 сомони. Анами ряди боло будаги. Иҷада байништа шарфои ҳастай ки 150 сом, 140, 130 нарх дошт. ҳозир яктаи дутаи мондай раст продажа кардагиам. Ана бад иҷада бо ҳаст аднатониё. Ина новинко чандай аднатониё? Ана инамудо материалш маечняя? Шарфа? 55 сомони. чӣ рангои ҳар хела дора. Ай резинка гӯш чи? Иношам 55 сомон шарф. Ин чи? Ана ин шарфа хушрӯ. И 55. Пахтагиё чи? Ана ин шарфои фасон пахтагӣ 80 сомон. Шарфои румолои ина боло чанда? Румоло 60 сомони ана диде. Фасон аднатониёш 70. ҳамаш як нарх. Иям арзон шидай. хулоса тамошобинони азиз, ҳамаи ҳамино новинкаям. кадомеш ки дар кор шид нависед, доставка дорем.